Ки меравад, раиса маҷбур мекунад, ки се каста мара ҷои замин метиҳӣ. Не ки гуфт, тамом. Раиси ҷамоат, чорта раиси ҷамоат гирехта, дигар кишвар рафтагӣ. Аз дасти кӣ? Аз дасти корманди коррупсия ба прокурор. Барои чӣ замин мети мана? Ҳаст баъзан маълумот омада, ман шуморо ду бор даъват карда, огоҳ кардам. Маротибаи сеюм даъват намекунам. Мебаранд, кашола карда, аз гӯшаш маҳбас мекунанд. Кормандаи палати ҳисоба 100 нафарам инҷа, ина 100 нафар. Як бори дигар ман шуморо бовар карда, вазифаода интихоб карда, вай кардем. Бюҷети давлата бигем, таҳия ва ҳама чи, ҳаёту мамоти давлата дар дасти шумо додем. Агар хиёнат кардин, бозор кардин, ина ма огоҳтон кардам расман, чунки маълумот манда омада истодааст. Баъзанатон чӣ кор карда истодем, назди қонуна ҷавоб мегӯем. Ягон бахшиш намешавад. 10-та унвони қаҳрамонӣ дошта бошед.